Ассалому алайкум бардорони азиз ва тамошобинини РАХШ ТЧ. Бардорон дар имрӯза навор 13 та мошинҳои арзон омода кардагем. Пешкаш мекунем бардорон мошинҳои арзонай. Видеонавора то охир тамошо кунем бардорон ва дар комментария нависем фикротона чӣ хел мошинҳоам дар кор бошам нависем дӯстон. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ доред ё ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунед, дар номерои имо ва ватсап мо рӯй кунед дӯстон. Мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем бардорон. лайкотона дареқ надоред, обуна шавед дӯстон. Мо як рӯзкас видеои нав пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубли баробар аст ба 147 сомонӣ ва бошад наворро сар мекунем то охираш тамошо кунед. марҳамат рафтем. Якум мошини фурӯши мо дӯстон Opel Vectra. Opel Vectra соли бароиш 1993 судиш бензин газ кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика, системаи мошин хуб аст дӯстон. мошин садагӣ пӯшидагӣ надорад бардорони азиз. мошин транзит кардаги кагнада хадавоя дар ҳолати хуб техник қарор дорад бардорони азиз. қарор дорад дар ноҳияи Дангара дӯстон. нархаш 16000 сомон аст бардорон. бо кадоми харидор рафтага бо арзон мекунем. муомилаи хуб дорад, срочно пул дар кора ва варианти алиши ҳам дорад бардорони азиз. ягон маркда боша ягон мошин дига боша алиш мекунем. хай вариантона пешниҳод кунед. рақамҳои ватсап ва рақамҳои имо шунома аст. кадомтон агар харидори алиш кардани боша метавонед дар ҳамин рақамҳо занг занед ки дар ватсапш нависед. дига маълумоти пурраша гирем бардорони азиз. нагуфта намонад ки лайкотона дареқ надоред. лайкотона монед дӯстон ва обуна шавед. як рӯз пас видеои нава интизор шавед. мегзарем дӯстон баъд ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯши мо дӯстон Daewoo Tico аст. соли бароиш 1996 аст. судишваш бензини холия. объем моториш 2 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага соҳибаш. хай камтарак як исус мешӯем шуд дӯстон. кадомтон харидор бошед хай бо дига маълумот чам мегирен. мошин дар шаҳри Панҷакент қарор дорад. нархаш 7000 сомон аст дӯстон. кадоми харидора гуфтага биёед мошина бинем бо ягон чи муомила мекунанд. рақамошон дар роҳи экрани шумо бардорон. маълумоти пурраш айсога мегирен. мошин хай Tico арзон ҳамин нархашна туғри мегирад. ногуфта намонад ки бардорон дар номерои имо ватсап мошинҳои фурӯшитон агар реклама кардани бошад роӣ кунед. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем дӯстон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯши мо дӯстон Opel Astra FI хатчбек аст. соли бароиш 1997 аст. судишваш бензин газ кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарина бардорон. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад гуфтага соҳибаш. 82% балоношак хадавои дорад. хай ҳуҷҷатоша бо мепурсем дӯстон. дига маълумоти пурраша мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 26000 сомон бардорони азиз. нархи охирон шаҳр гуфтага срочно пул дар кора ба ҳам хотир мефурӯшем гуфтага арзон. хай кадомитор харидор бошем бардорони азиз. бо хайхтон гап мезанем, бо маслиҳат мекунем. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. маълумоти пурраша айсоби ҳамин гирехтон. марҳамат. мо наворимаш давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯши мо дӯстон ваз 2106 бисёр бародарон хоҳиш кардан ки мошина монем. соли бароиш 1987 аст. судишваш бензини холия дӯстон газ надорад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. системаи мошин хуб аст дӯстони азиз. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. балонош 60%. дига маълумоти пурраша мегирем бардорони азиз. хай мошин сода гуфтага соҳибаш қарор дорад дар шаҳри Хисор. нархаш 13000 сомон. кадоми харидори аниқ хай гуфтага бо арзон мекунем. муомилаи хуб дорад дӯстон. рақамошон дар роҳи экрани шумо бардорони азиз. дига маълумоти пурраша метавонед айсоби ҳам мошин гирен. дар комментария маълумоти пуррара нависем бардорони азиз ки чӣ хел мошино монем, чӣ хел мошино барои шумо пешниҳод кунем. дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ дӯстон ятага Opel Vectra. Opel Vectra дӯстон соли бароиш 1991 аст. судишваш бензин газ кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. мошин нахада гуфтага соҳибаш хай ягон меличовка мумкин кор дошта боша. хай нархаш арзон аст дӯстон. мошин дар шаҳри Хучанд қарор дорад. нархаш 8000 сомон бардорони азиз. бо арзон мекунем гуфтага бо варианти алиши ҳам дорад. хай нами свети радмехчай. рақамошон дар роҳи экрани шумо бардорони азиз. агар ягон харидор бо арзон кардани боша метавонед маълумотша айхчон гирем. марҳамат. мегзарем дӯстон ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯши бардорон ҳаст. ваз 2107 аст. соли бароиш 2012 аст. судишваш бензини холия. объем моториш 7 литр, коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарин дӯстон. мошин системаи навай 1 сола ҳуҷҷат кардага 7 моҳ дига таъмировка дорад.
кузов задагӣ нест, 4 та балонш 80% бардорӣ азиз. Мошин карда хаддавои кардага дигар маълумоти пурраша мегирен дӯстон. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 39500 сомон. бо хай кадом метавонед харидорӣ рафта мебинем, муомила мекунем бардорӣ азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо ногуфтан намонад ки бардорон, агар шумо мошинҳои фурӯшитон агар дар номерои имо WhatsApp рӯё кунед, мо реклама мекунем, дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. лайкотон дар як надорем бардорӣ, меҳнатҳои мо ҳамаш барои шумо. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшии мо дӯстон аст. ваз 2115 соли барояш 1998 судиҷ бензин газ кор мекунад. объем мотор 1.5 карбюратор, коробка передач механика, системи мошин хуба дӯстон. соҳиби мошин гуфтага мошина нав мотор кардагем, ҳолаташ хай дар ҳолати техникия гуфтага кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Хисор, нархаш 8000 сомон дӯстон, бо арзон мекунем гуфтага. хай кадом метавонед харидор бошед бардорӣ аз рафта мошина бинен, бо 8000 бо ягон фора арзон мекунен. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти пурраша бардорӣ аз хитон гирен ва навори моро то охираш бо тамошо кунед дӯстон. бо мошинҳои арзонам бо ҳаста далши. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯши мо дӯстон ваз 2107 соли барояш 2004 судиҷ бензин газ кор мекунад. объем мотор 6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага соҳибаш. хай бо дигар маълумот чам мегирем бардорӣ азиз. қарор дорад дар шаҳри Хучанд, нархаш 7000 сомон бардорӣ азиз, бо арзон мекунам ба фикрам. хай кадом метавонед харидор бошем, бо рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти пурраша гирен дӯстони азиз. 07 арзон, солшам солш соза 2004 нормалия. хай мегирем бо айсусш мекунем, хай мекунем мегардед марҳама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯши мо дӯстон ваз 2109 молодёжная свети сафеда соли барояш 1990 судиҷ бензин газ дорад кор мекунад. объем мотор 5 литр, коробка передач механика, системи мошин хуба гуфтага соҳибаш. мошин дар ҳолати хуби техника бардорӣ азиз. мошин 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин дар ноҳияи рӯдаки қарор дорад, нархаш 8000 сомон бардорӣ азиз. хай бу арзон мумкин арзон мекардагиста чақчақ мекунем гуфтага соҳибаш. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат, мо навормро далши давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯши мардон аст. ваз 2110 соли барояш 2002 судиҷ бензини холия. объем мотор 1.5 литр, коробкаш механика, ҳолати мошини хуба дӯстон аст. мошин мотор кардага 1 сола ҳуҷҷат дорад, коробкаш 100%, ду балони пешаш навай, аккумулятори нав задага. хай бо кадом метавонед харидор бошен, дигар маълумоти пурраша мегирем бардорон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 11000 сомон, бо савдо мешавад гуфтага, муомилаи хуб мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, агар кадом метавонед харидори аниқ бошен, маълумоти пурраша дар ҳамин номеро метавонед гиред. мегзарем дӯстон ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯши мо дӯстон ваз 2101 соли барояш 1978 судиҷ бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1 литр, камасрафа дӯстон, коробка передач механика, ҳолати мошин хуба гуфтага соҳибаш. раднои классика задаги пуштагӣ надорад. хай дигар маълумот чам мегирем бардорон. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷабор расурф дӯстон, нархаш 4500 сомон. рақамошон дар рӯи экрани шумо мошин арзон. хай бо дигар маълумоти пурраша мегирен ай соҳибаш. марҳамат, мо наворро давом медиҳем. лайкатонро бардорен аз бо такрор шава дар як надорен. лайк кунед, обуна шавен. як рӯз пас видеои нава интизор шед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯши бардорон аст. Daewoo Nexia соли барояш 1997 судиҷ бензин газ дорад кор мекунад. объем мотор 8 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин хуба гуфтага соҳибаш. мошин задагӣ надорад, мотор дуд намекунад. хай бо дигар маълумот чам мегирен. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 9000 сомон бардорӣ азиз, бо савдо мешавад, бо арзон мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз маълумоти пурраша метавонед гирен. нархшам нархи арзон. Daewoo Nexia 97 сол. марҳамат. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯши Daewoo Nexia дӯстон соли барояш 1994 судиҷ бензин газ дорад кор мекунад. объем мотор 6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин хуба дӯстон азиз. мошин нав мотор кардага, наружни камтарак мелечовка кор дорад гуфтага. хай бо дигар маълумот чам мегирен. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 12000 сомон. агар
کدام خریداری انیق افتاده با ارزان میکنه معامله خوب دارد رقمشون در روی کانال شما دوستان معلومات 100% را میتونید خودتون گیرین این بود سیاست ماشین فروشی مردان عزیز اگر شما ماشین فروشی برای رکلام داشته باشید که خانه در نمره واتساپ و ایمو رو کنیم و در ویدیو آینده پیشکش خریداران میکنیم تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما